салом алейкум дӯстони азиз, салом алейкум бародарон. Ин ман ҳастам доктор Берӯз. Ҳамеша тансияти хонавод бошед. Ҳамин канали Ибни Синора, яъне доктор Берӯз диден, бидунед подписация кунед. Чуноне ки шумо мебинед, уҷи аллакай мо қарор дорем дар метро Селигерска. Як бародари мо, шумо номша намегирам, аз бемори уҷи муддати 2 ҳафта мешуда. Муддати 2 ҳафта мешуд ки уҷи бениҳоят ранҷи азоб мекашид. Вале ҳамин хел шуд ки номери мара академия ёфта, мақсад гирифта занг зада, мақсад омадем инҷода фурункул шудаги буд. Фурункула мо скриват кардем, тоза кардем, ҳолатиш камтар хуб шудаги. Ҳолатиш хеле хубам, алҳамдулиллаҳ. Соз ёхи беҳтарин. Ана дӯстони азиз, ман чӣ гуфтани ҳастам? Гуфтани ҳастам ки мо билет дорем, билет 2000, 2000 дона, 2000 подарка. Вақти билет мехарите мо тавобатот бепул мешаванд ва дар WhatsApp 915 392 68 чек таравон кида мо номта менависем 2000 дона, фақат 2000 дона. Мо стоматология ва оператсиони вақте ки хушудем, ина мо одаме ки ваъда кардем 2000 одам, ино тавобатош бепул мешавад. Любой маҳал меёд тавобат, мисол дандон мемони, пломба мекунӣ, чӣ мекунӣ, мақсад ҳамин одамои ваъда додагира. Не ки иншоаллоҳ мо просто ин барои шумо як беҳбудӣ аст ва барои ман мисол як ҳамчун як спонсор шумо мара кӯмак мекунед, дастгирӣ мекунед, бо пултон баргардонда мешавад. аллои меҳрубон тансияти хонавод бошед, дар ҷое ки бошед ҳамавақт сартон дарда набина ва ҳамин подписчикои ман чӣ гуфтани аст акай фалонӣ. ин бародар бисёр инсони хуба, дастгириш кунед. Не масъала инамҷа ман омадам ихта мисол чем ай такси пардохт кардани туда абрада ин туда хуб неста. Бале хизмат кардем. Хуб неста ки мақсад мисол 2000 мехари, зато всё равно ту мерай пеш ман пул намеспори, правильно? Бале ёрдам кунед акарам. Дӯстони азиз, бидунед кӯмак кунед, дастгирӣ кунед, барои шумо беҳтарин аст. Ман аки 1000 видео, як видео, 2 видео шама нишон медем. Агар ман нишон медем, интернет девона мешавад. ҳамеша тансияти хонавод бошад, дар ҳаққи мо дуоро фаромӯш накунед, барои ки мо ҳамарӯза ба бемории вазмин дучор мешавем, вале иншоалло ки бо амри расули худо мо аз ин проблемаҳо бе мушкилӣ мебарем. Хуб, саломат бошед дӯстони азиз. Подписация ва лайкро фаромӯш накунед.